варзиш яке аз василаҳои муҳими ҳифзу таҳкими саломатии аҳолӣ, қосиди сулҳу собот, омили ташаккулдиҳандаи нерӯву тавоноии инсон ва инъикоскунандаи симои халқу миллат дар арсаи ҷаҳонӣ маҳсуб мешавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон варзишро ба сифати яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии давлат эътироф намуда барои пешрафти он ҷалби васеъи аҳолӣ бо мақсади оммавияти варзиш, солимгардонӣ ва тарбияи ҷисмониву заковати солим тадбирҳои муассиру амалӣ мегардонад. қобили тазаккур аст ки бо ҳифзу тақвияти риштаҳои гуногуни варзиш ва ғамхорию дастгирии пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар кишвар соҳиби эътибори хоса гардида мунтазам рушд меёбад. дар ҳудуди вилоят бо мақсади фаро гирифтани аҳолӣ ба варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ айни замон 4127 иншооти гуногуни варзишӣ фаъолият доранд ки аз ин шумора 37 мактаби варзишӣ, 40 варзишгоҳ, 3196 майдончаи варзишӣ, 574 толори варзишӣ, 38 ҳавзи шиноварӣ, 11 маҷмӯаи варзишӣ ва 231 иншооти махсуси варзишӣ мебошанд. ҷиҳати фароҳам овардани шароити муносиб барои машқварзии наврасону ҷавонон ва дигар табақаи ҷомеа дар вилоят ва истиқболи ҷашни шоистаи 35-солагии истиқлоли давлатӣ 261 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки аз ин теъдод 61 адади он мавриди истифода қарор гирифта дар иншооти дигар корҳо идома доранд. мо ҳамеша барои варзишгарон шароити созгору фароҳам меоварем то ки парчами давлатро дар сатҳи байналмилалӣ парафшон намуда барои ҳазорон ҷавонони дигар намунаи ибрату пайравӣ ва тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошанд. jamendo.com